якчанд бародар аз ман суол кард, гуфт: бародарам, аз чӣ сабаб аст ки инқадар аз дӯстони нониву забонӣ сухан меронӣ? дӯстонам, якумаш ин замон замони рафиқбозӣ нест. дуюмаш ин ки дардро он нафаре эҳсос мекунад ки аз кӯчаи дардмандон гузар кардааст. агар дар ин дунё калимаи номард намебуд, боварӣ дорам бисёриҳо беном мемонд, чунки номардӣ хеле зиёд аст. шумоён кӯшиш кунед ки аз дӯстони нониву забонӣ ҳазар кунед. худо ёратон бошад.